Таеквондочиёни шинохтаи мамлакат Мо'ру Ҳалимова ва Муҳаммадасан Шомаҳмадов бо нишонҳои биринҷӣ аз чемпионати Осиё ва мусобиқаи байналмилалии дараҷаи G2 ба ватан баргаштанд. Онҳоро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳаи варзиш, роҳбарияти Федератсияи таеквондо ВТ кишвар ва варзишгарону ҳаводорон пешвоз гирифтанд. хотиррасон мекунем ки узви мунтахаби Тоҷикистон оид ба таеквондо Мо'ру Ҳалимова дар чемпионати Осиё ки аз 16 то 18 июн дар шаҳри Бейрути Лубнон бо иштироки 168 варзишгар аз 30 давлати қора баргузор шуд, иштирок намуда сазовори медалии биринҷӣ шуд. Мо'ру Ҳалимова дар вазни 67 кг рақобатро аз даври чоракниҳоӣ шурӯъ намуда бар намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Сонг Дабин дастболо шуд. Сипас ӯ дар даври нимниҳоӣ аз варзишгари Урдун Ҷулиана Ал-Содиқ шикаст хӯрд ва ҷойи сеюмро ишғол намуд. дар он ҷо бо ҳарифам аз Корея рақобатро сар кардам ва ҳарифамро аз Корея буридам ва дуюм рақобатам бо ҳарифам аз Урдун буд ки муддати тайёр шуда надоштам ба муҳарибаи дуюм. аз ин сабаб камтар мушкилиҳо роҳ дода шуд ва бохтам. соли дигар чемпионати Осиё аст, боз бозиҳои Осиё ҳастанд, аз пеш мусобиқаҳо бисёр аст ва тайёрӣ мебинем. варзишгари дигари тоҷик Муҳаммадасан Шомаҳмадов ҳарчанд ки дар чемпионати Осиё муваффақ нашуд, дар мусобиқаи байналмилалии Бейрут Open Championship барандаи медали биринҷӣ гардид. Муҳаммадасан Шомаҳмадов дар мусобиқаи мазкур дар вазни 80 кг ҳунарнамоӣ карда дар дидори аввали худ намояндаи Нигерияро шикаст дод ва сипас дар даври чоракниҳоӣ бар таеквондочи қазоқ дастболо шуд. аммо варзишгари мо дар даври нимниҳоӣ аз намояндаи Узбекистон Никита Рафалович мағлуб шуд ва сазовори мақоми сеюм гашт. ман дар чемпионати Осиё якум ҳарифам аз давлати Лубнон аз мизбон буд ки ман дар он иштирок кардам, онро мағлуб кардам ва баъд аз ӯ ҷумҳурии Корея буд ки Корея чи таеквондо аст. хеле соперники пурқувват буд ки ман натонистам бо он хуб рақобат кунам, то ки барои ҷои сеюм рақобат кунам, ҷои сеюмро бигирам. баъд хатогиро ман ислоҳ кардам дар чемпионате ки дар баъд аз он ду рӯз пас мусобиқаи рейтинги G2 баргузор гардид. хатогиро ман ислоҳ кардам, тавонистам дар ӯ мусобиқа ду касро мағлуб кунам ва дар призёри Осиё мағлуб шудам. барои сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон боз як тӯҳфаи дигар ба хазинаи давлати миллат яъне ки ворид гардид ва мо аз ин ифтихор мекунем ки варзишгарони мо тавонистанд дар ин мусобиқа обрӯ эътибори давлатро дар арсаи байналмилалӣ байни ин қадар давлатҳое ки ҷавоне ки иштирок карданд муаррифӣ намоянд ва мо аз варзишгаро умедҳои калон дорем ки дар оянда иштирок намуда ба дастовардҳои аз ин ҳам баландии варзишӣ ноил мегарданд. дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё инчунин ду довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Давлатшо Мирзоев ва Вафоназар Алиназаров ҳакамӣ намуданд. масъулини ҳамаи дастовардҳои варзишгарони кишварро аз мусобиқаҳои сатҳи осиёиву ҷаҳонӣ ба ваҳдати миллӣ ва ободию оромии Тоҷикистони азиз рабт медиҳанд.